Салом алейкум, дӯстони азиз. Имрӯз боз як программаи пул кор кардан аз интернет, яъне ки як роҳе, ки через як программа пул кор карданро барои шумо нишон медиҳем. Касоне ки вақтҳои бекорӣ метавонанд через ҳамин пул кор кунанд. Нами Google Chrome да медорем, дӯстони азиз. Google Chrome да забони англисӣ қати Get Life мезанем. Get Life. Ҳамҷа, дӯстони азиз, тарафи болода ман ки сохранить кардем, ама даро буромад. Get Life мезанед, Get Like. Инами хеле мебурояд страницаш. Дӯстони азиз, регистрация мекунем. Ман регистрация кардем, сразу даромад ранаш. Иҷа чӣ кор мекунед? Иҷа фақат аккаунти инстаграмтуа ссылкаша мемоне, контакта мемоне. Регистрацияш осоне, дӯстони азиз, ягон қинӣ надорад. Мои задание медроем, биржа заданида мезанем. Ва чӣ хеле ки мебинед, Инстаграм, Контакт, Телеграма, инҷа Одноклассник, Тикток, ҳамаш мешавад. Ман Инстаграма қати контакт кардем, ина контактда медроем. Медроем, хеле заданиҳо мебуроянд, дӯстони азиз. Як заданиш 0,8 копейка. Як заданиро иҷро мекунед, мақсад шумода 8 копейк дар баланстон мегузарад. Баъд як чизи дигаша ногуфта намонем, ки 100 рубл мешавад пули шумо. Баъд шумо метавонед, ки дар картаи Сбербанкам мешавад. Ҳамқа хубӣ дорад, ки дар картаи Сбербанкам пардохта мешавад, дар Киви кошелёк, Яндекс Деньги, Вебмани, ҳамашда мешавад. Нами задание, ки ина 0,8, нам болошда мезанем, выполнять, выполнять мекунем, контакт дара медроем. Ҳамҷа, дӯстони азиз, подписаться мепурсад, просто подписаться мекунем. Тамом, задани мо қабул шуд. Назад мебуроем, проверка, просто проверка мекунем. На задание успешен, выполнять. Уже задани мо қабул шуд, дӯстони азиз, ягон қинӣ надорад. Шумо метавонед, ки сразу ҳамаша выполнять кунед. Баъд бо метавонед, ки бидрои ҳамаша подписаться кунед. Ин аз хеле ки ман мекунам. Ягон қинӣ надорад, осона. Намехе чор панҷтае ки ман выполнять кардам, шумо метавонед сразу ҳамаша выполнять кунед, ҳамаша заданиеро тайёр кунед. Баъд ай тарафи боло проверка карда, проверкаро бечиқем шу, ҳамаш уже тамом, пулуш баланса гузаштан мегирад. Боз ман балансша шуморо нишон медиҳам. Вақте ки заданиёту тамом шуд, дӯстони азиз, ай тарафи боло ҳами экрана ба чиликтон син таҳ кашида ӯй метин, шумода задани нав меояд. Инамихе задани. Монданиш ай Контакт тамом шид, бо хеле ки дуромадем, хе медурем, бо Инстаграм да мемонемш, бо Инстаграм, бо хе 100%. Ина, дӯстони азиз, ма баланса мебинам. Ина, чӣ хеле ки мебинем, аз 30 рубл кор кардем, 100 рубл кишид. Ба шумо метавонед ки мақсад ки дар карта партофта. Инаҷа вывод да мемонем, дӯстони азиз. Вывод да ки мондем, инаҷа ҳамаш навистагӣ: Киви кошелёк, Вебмани, на банковский карта, да телефонам партофта мешавад. Ина як картаи дига бо пепаре да мешавад партофта. Фақат ина минимальный сум 100 рубл. 100 рубл кишид, шумо пули худро дар картатон партофта метавонед. Дӯстони азиз, имрӯза видеои мо ҳамин буд. Касоне ки касоне подписаться карда нестанд, подписаться кунанд ва касоне подписаться кардагианд, лайкҳои бобигиро зер кунанд. Мо бошем, видеоҳои нав ба нав дар канал тайёр карда мепартоем. Боқӣ дар паноҳи Худо бошед.